На, ҳоли одамо 45 кас и як карантинный зоная. Инами қадар кондитсионер барои анами қадар ҷои калон. Ина ихе одамо як кас касал бошанд, ба дигаро касал намешавад. Чилу чанд одам ай дар иҷа. Радио Озодиёзи мепартом. Ина Фарух да ҳамҷа ховай, бечора, нав ай оператсия овардан, бечора, ина ихе ховай да иҷа. Ина чӣ ҳол доранд одамо. Фақат мепурсӣ, меган хоҳен мо температурат. Ина ов, ина ҳа, инам қадар ов овардиян ба кружка. Ина чӣ ҳаста инҷа? Кружка нестай. Гирем ба чизе мегирем, бигирем бихӯрена, чирки ова так да бинен туфтеста. Mana karantinga olib kelishdi. Xonalarimiz. Xona нормально, четырехзвездочный гостиница. Televizorlar, hamma sharoitlar yaxshi. Konditsionerlar. Tak, dush va faqat 3-etaj ekan. Qanaqada chiqib ichi. Nechtada chiqdik atak. Нормально aka. Bu har xil videolarga ishonavermanglar, nima degan. Ozodlikni videolariga, u bilasizlar, har doim xalqqa qarshi. O'zbekiston xalqiga qarshi chiqqan. Xalqiga emas, davlatga qarshi chiqqan, постоянно unaqa narsalarga ishonavermanglar. Sharoit zo'r mana. Hali pastda zallar bor ekan, sport zallar, basseynlar bor ekan. Nima qilib ochib beramiz deyishdi ertadan. Нормально. Стай ҳамаш. Анам хали ҷода дуроин хирен мега. Одам ҷода касал шуда мебурада ихники. Ина инам ҷо ҳоҷатхонаша, уна ҷода одамо хован. Инаму қадара шабу рӯз бояд буроӣ ки ба ҳоҷатхоная раси, ай ҷои гарм гӯё мебурӣ, ҳамурам гарм нест, ай таи курпа мебурой, ай таи курпа мебурой, мебури хунукира. Иҷайно уже одамои соқ касал шудестан, ҳама грипп, температура. Ина ов нест, собун чӣ хеле дидесем, вообще гуфтаги калима нест. Ина дасту рӯтона чӣ, ина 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 ҳоли ҳоҷатхонаҳош. И карантинный зоная даҷа любой касал.